салом ба ҳамаи тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. имрӯз ҳамроҳ ана ҳамин почаҳои мурғро дар тафтон тайёр мекунем. дар аввал гӯштро манирават мекунем. маҳсулот барои мо ба мо лозим аст. дар ин ҷо ман каме майонез гирифтам. шумо метавонед ба ҷои майонез сметана ёки кефир ёки ҷурғот истифода баред, фарқ надорад. ва ана ҳамин намуд приправаҳо. хуб, дар аввал ба ҳамин гӯшт майонезро меандозем. ва ана ҳамин намуд приправаҳоро меандозем. ҳамаи приправаҳоро андохтем ва акнун ҳамашро омехта мекунем. тамошобинони гиромӣ, ҳамаи маҳсулотҳоро омехта кардем. ана ҳамин намуд шуд. ва акнун мемонем ки 1 соат дам гирад. агар ки шумо вақт надошта бошед, метавонед якбора ба тафтон гирифта монед. ман 1 соат мемонам ки каме дам гирад. тамошобинони гиромӣ, гӯшти мо 1 соат дам гирифт ва акнун ба тафтон ба 200 дараҷа гармӣ дар муддати 30 дақиқа мемонем ки то ки пурра тайёр шавад. тамошобинони гиромӣ, хӯроки мо ҳам тайёр шуд. шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. ба ҳамаи шумо иштиҳои таом. хайр, то дидори оянда, дар паноҳи худо бошед.